ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо боша оғоз мекунем. дӯстон, акнун шумо метавонед аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи арзон ва сифати олӣ дастрас кунед. доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои шахсоне ки фарзанд ёфта наметавонанд, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо, шампунҳои гиёҳӣ. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи арзон дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. чемпиони пешинаи UFC дар вазни 61 кг Алҷамин Стерлинг гуфт ки президенти UFC Дана Вайт аз мағлубияти ӯ хеле шод буд. ма дидам ки чӣ гуна Дана Вайт хурсанд буд, чунки мурғобии тиллоии ӯ ғолиб шуда чемпион шуд. ин гуна кор аз 10 як маротиба рух медиҳад. ман фикр мекунам ки ҳама мефаҳманд ки ман бояд аз рӯи сценарияи онҳо кор мекардам. ман хатогӣ бузург кардам вақте ки ба гуфтаи онҳо карда дар бозии онҳо иштирок кардам. худи Дана Вайт ягон чиз нагуфт. ӯ танҳо пурсид ки саломатии ман чӣ хел аст тамом, гуфтааст Стерлинг. хотиррасон мекунем ки Алҷамин Стерлинг аз аввал барои муҳориба зидди Шон Омели розӣ набуд ва гуфт ки бояд истироҳат карда осебҳои худро табобат кунад. аммо ташкилот ӯро маҷбур карданд ки рӯзи 20 август бо Омели муҳориба гузаронад. худи Стерлинг пеш аз муҳориба гуфта буд ки ӯро маҷбур карда истоданд ки ин муҳорибаро қабул кунад. ҳамин гуна Омели Стерлингро дар турнири UFC 292 дар дуюм раунд бо тариқи нокаути техникӣ шикаст дода чемпиони нави вазни 61 кг шуд. довталаб барои камарбанди вазни нимёна UFC Колби Ковингтон гуфт ки дар вазни нимёна ягон довталаби арзанда нест ва баъди шикаст додани чемпион Леон Эдвардс ӯ аввалин ҳимояи камарбанди худро зидди Ислам Махачев гузаронидан мехоҳад. ягон кас арзандаи муҳорибаи унвонӣ нест ба ғайр аз Ислам Махачев. ӯ мегӯяд ки омодааст ки ба вазни мо баромада зидди чемпион муҳориба гузаронад ва ман фикр мекунам ки ин корро ташкил карда мешавад. ин муҳорибаи калон аст ва мухлисон чунин муҳорибаро дидан мехоҳанд. ман дар бозии Махачев суроғиҳои калонро мебинам. ислам бо Хентер Кембел, Дана Вайт ва UFC оиди муҳорибаҳои калон суҳбат кардааст. барои ҳамин маълум нест ки чӣ гап мешавад. ӯ ба онҳо баъзе чизҳоро гуфтааст. барои ҳамин биёин мебинем ки оё ӯ дар суханҳои худ меистад ё не. мо метавонем ки бо ӯ моҳи март вохӯрем. аввалҳои соли оянда моҳи феврал ё март. ман соли оянда 3-4 муҳориба гузаронидан мехоҳам, гуфтааст Ковингтон. бояд қайд кард ки Колби Ковингтонро муҳориба зидди чемпион Леон Эдвардс рӯзи 17 декабр дар турнири UFC 296 интизор аст. ана Ислам Махачевро боша муҳориба зидди Чарлз Оливера ки рӯзи 21 октябр дар турнири UFC 294 ба нақша гирифта шудааст. муҳорибаи Ислам ва Ковингтон муҳорибаи хеле хуб мешуд, аммо оиди ин муҳориба гап задан каме барвақттар аст, чунки ҳардуи онҳоро рақибҳои хеле сахт интизор аст ва дар аввал онҳо бояд ки дар фикри ин рақибони худ бошанд. суханҳои Ковингтон чунин ба назар мерасанд гӯё ки ӯ чемпион Леон Эдвардсро тамоман ҷиддӣ қабул намекунад ва ин кори хуб нест, чунки Эдвардс айни замон ҷанговари ҳаматарафа хеле сахт аст. ба фикри худи шумо дӯстон, дар муҳорибаи Ковингтон ва Леон Эдвардс ки ғолиб шуда метавонад? метавонем фикротонро нависед. мо боша мегузарем ба дигар хабар. шаби гузашта сомонаи UFC расман муҳорибаи Муҳаммад Наимов зидди Натаниэл Вудро эълон карданд ва чӣ гуна ки мо чанд рӯз пеш қайд карда будем, ин муҳориба рӯзи 21 октябр дар турнири UFC 294 дар Абу-Даби мегузарад ва муҳорибаи сераунда шуда дар вазни ним сабук, яъне 66 кг баргузор мегардад. баъди баромадани ин хабар, Натаниэл Вуд навори тамринҳои худро гузошта дар поёни ин навор чунин суханҳо навишт. рӯзи 21 октябр даҳум муҳорибаи ман дар ташкилоти UFC мешавад ва мо танҳо оғоз карда истодаем, навиштааст Вуд. ва дӯстон, дар ҳақиқат барои Натаниэл Вуд ин даҳум муҳориба дар ташкилоти UFC мешавад. ана барои Муҳаммад бошад ин дуюм муҳориба дар UFC ва якум муҳориба дар вазни ним сабук мешавад. якум муҳорибаи худро Муҳаммад Наимов дар вазни сабук гузаронида буд ва бо тариқи нокаут ғалабаи дурахшон ба даст оварда буд. акнун Муҳаммадро муҳориба зидди ҷанговари ҳаматарафа сахт дар симои Натаниэл Вуд интизор аст ва ногуфта намонад ки худи Муҳаммад чунин рақибони сахт талаб карда буд. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикр ақидаҳоятонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид, хонободу сарбаланд бошен.